салому дуруди бепоён ба бинандаҳои гироми қадр, ба бародарони қандум, ҷавонҳои муҳтарам, навасакову ҳавасакҳои қанди бобош. гарчанде ки синни соли ма дар нафақарам бошад, ҳозир ма меҳнат мекунам, овлаи кафи дастам қатъи меҳнат мекунам. аз рӯзе ки ёд дорам меҳнати ҳаққа ҳалол қатъи ма нон ёфта хӯрдагиам. инами ҳоли ҳозир, инами ҳозир хоб мисол дар пеши индуком ҳастам. индукоро аз ноҳияи Фархор 20 дона оварда будам, чуҷа будам. як таш мисол чӣ хел шид вай шид, хай мурд, хай беина мешава. хоб 19 та дига 60 та, 10 та нарай, хоб 9 та мода. наро ҳам ха ҷанг дорам барои мода. магарам як ядон як 30 та дига бухарам, 30 та 40 та дига бухарам. ана то ки як нарда ай 5 то 6 та мода дар кор ки ҷанг накунанд. барои ҳами дар ният монастай хоб муна пушти индукхонара камтар биягумус буд ҳаворо мекунам, ҷоя сетка мекашам, саҳни индукхонара калон мекунам. иншоалло ба амри худо оиди индукпарвари бобо шумо хабардор мешавед ки чӣ хел ман инҳоро парвариш мекунам ва дар муддати мисол як сол чӣ қадар мо аи индукҳо фоида мегирем, чӣ қадар чуҷа мегирем, чӣ қадар пешравӣ мекунем. барои ҳамин чӣ гуфтани ҳастам, меҳнат шараф аст. вақте ки мегӯям бобо ана ту дар шабакаҳо нестӣ, хай камтарак настроение набуд зиқ будам, имрӯз ки вақтам хушай қатъи индукако қулулу карда гаштем. барои ҳамин иншоалло видеои ояндада оиди индукпарварӣ, оиди хӯрокҳои ба индук чӣ хел хӯрок метиҳем, хай хулоса наворҳои хубу хотирмон барои шумо мекунам ки аз раҳмати бобо ба шумо ёдоварӣ бимонад. зиндаву сарбаланду хонобод бошед.